Писари дада, ин қадар сурудхониҳотон дигарча ҷои кор ба рафта омадед ми? Коро наз, дадаҷон, як чой гире дада. Коро наз. Бачаи ман кор мера мебиёяд, не ки ҳамин шумо намебиёед. Дадаҷон, я се шавна буде, рости гап зиқ шидем, тоқат тарсидем. Мо гуфтем куҷода боше шумо? Бачем, шумо кор ба нав даромадед, да? Корхонаҳо ба ҳамин қоида ҳаст. Дигар коргар бемор шуданӣ ҳаст. 3 нафар бемор шуд. Сарвари коргоҳ мана гуфт, ки шумо ҳамчун сармутахассиси ҳама беҳтарин бояд ки ҳаминҷа истед, шабу рӯз истед, гуфт. Фаҳмидӣ, шабу рӯз. Ман чӣ кун вай сарвар ба? Не, мана завҷам ҷанг мекунад, гап занам? Калата корфармо? Е? Гапзания бинанд, 3 рӯз, 4 рӯз намебиянду бо гап мезананд. Ой, Каромат, Кароматҷон, гӯш кун. Ҳамин 32 сол боз зиндагӣ дорем, а? Кароматҷон, бас кун, ҳамин рашк сари одама мехӯрад. Кароматҷон, бас кун. Бахшиш, ма Каромат не, ма Саломат. Саломат? Ҳа, дадаҷон. Саломат. Хай, саломат. Хӯрок чӣ имрӯз? Хӯрок? Гӯш нест. Ина мекати хӯрок мекунем. Сабзӣ ҳаст? Ҳозир нархи сабзӣ ранги нархи гӯшт. Агар донӣ, агар газета намехӯрӣ, газета намехӯрӣ. Газета ба навиштагӣ гӯшт умри одама кӯтаҳ мекунад. Ҳа, мурдан мехоҳӣ? Ҳатто руған нест, руған. Гӯш кун. Ҳамин руған чӣ дар кор? Ҳа? Чӣ дар кор руған? Ҳамина худаша парто. Телевизор нигаҳ кун, интернет бин, русо ҳамун сковород, ҳамун чӣ, ҳамин хел мепартоянд, ҳамун худаш мешад. Ҳар як чи баҳона дар кор, ҳар як чи баҳона дар кор. Худое. Охи мардак, шумо дар хона боше ки чизи маҳсулот дар хона несте, шумо донед. Э, гӯш кун. Ман то ҳамин хӯрок пас гуфта аз саҳар то бегаҳ ҳамин хона бишинам? Ман мутахассиси беҳтарини сол эълон шудагӣ. Ту медонӣ, мебина мутахассис ҳамин корхона дар рӯи пешомад кардӣ, ҳамун акси ман ба мезани рафта. Сурат ҳамин калон кар корхона ба мондагӣ ки ҳамин кас ҳастанд ки корхона пешрафта истодааст. Э, гӯш кун. Чӣ ба оби лаби дар қадраш не аслаш ба? Тез сарвай кун, хӯрока чӣ кунед ту? Ман чӣ мекунӣ? Онҷо рафта биём. Чӣ? Ҷонам дар куҷоӣ? Ман дар хона, пагоҳ гап мезанем. Ёфти вақтата. Биёед, дада. Омадам, омадам. Ана мехоҳӣ, бачи дада? Корхона ту ба масхарабозӣ не. Мардак? Лабай. Мегӯм, ҳамин рӯзои охир шумо ақлтона хӯрдагиен. Бо чӣ кор кардам? О телефони ман мегири, ҳоҷатхона мере, о ина телефони шумо. Э не, ҳайкиҷон, рӯзи дуроз кораш хоб. На хона меро, на обход мекуна. Охи. Гӯш ка, апа? Хай бо мушумоду ба занг мезанам. Чизе шид нашид, бо мушумоду занг мезанам. Майла? Хоб, майла. Уфе, уфе. Пушаймон шудам, ҳами трама гирифтаме. Чӣ шидӣ? Пушаймон шудам. Пушаймон шидӣ? Ҳо. Ҳозир ту маро дӯст намедорӣ? Не. Разъи хеле буд. Ба чун дар таги чодар мало пурсидакта ҳо гуфтӣ? Ман ҳо нагуфтам. Чӣ хе ҳо нагуфтӣ? Гуфтӣ ку? Ҳама фаҳмид. Ман гуфтаистам ки ман ҳо нагуфтам. Мара дугоном савол доданд ки ҳамин шаҳр бизай, ман гуфтам ҳо. Ин ҳамин ҷои хонамон барои. Ман медонам хонатона. Мана хонатона нишонате. Ман хонатона нағз медонам. Очата фарёд кун. Очата фарёд кун. Оча? Э, оча? Оча? Оли без, ҳамҷа без. О, лабай, лабай. Ассалому алайкум. Нағзи оча Саъдӣ, саломатии хубай. Тинҷи, авлод хубай. Э, қандо табза модар шида, як фарзанда рӯзномаша набинӣ, рӯзномаша нигоҳ накунӣ, рӯзномаша хабар нагирӣ, ҳам як модария. Қандо табза бай модар будан. И чӣ гапай? Ҳоли рӯзномаи ҳамаи одам 5 ана дида, 4 ана дида. Фақат мегирдаги 2-3. Я бо аҳволи ҳамин бача хабардор намешавад. Ина бо ҳамин рӯз худаш ҳамин рӯз як саволи оддӣ як додамша ки мепурсамша, мегӯм Саъдиҷон, пойтахти Россия куҷоай? Намедонам охи. Ина ту ба ҳамин саволи ман, ина ту модар шида чӣ гуфтан? Ина ту бо худат бугӯ чӣ мегӯӣ? Э муаллимҷон, и бачаи ман Россия раҳкӣ нестай. И ҳам ҷода кор мекуна мегарда. Ҳам як серам бумониш мешавад. Э зиндагӣ, э зиндагӣ. Ҳа мардак, чӣ базиқӣ? Э занаҷон, ҳамун дилишоди ҷурамай ку як моҳ пеш ай ман 10 000 сомон қарз гирифта буд, ҳеҷ не ки биёра. Хай бад нагуфтӣ шапали қарзӣ табита. Охи занаҷон, ман чӣ хел вая пурсам? Байни ҷурода ҳамихалияе ки агар қарз додӣ, то худаш ки набиёра намепурсӣ. Ман чӣ хел ӯра бипурсам? Охи мардак, бира ягон баҳона кун. Баҳона кунам? Чӣ баҳона? Хай ина мисол. Бугӯша ки дина шав хов дидам, ҳамин пули қарзӣ ма додӣ ма. Хай одамияй, як ҳаёдуш биромадагиай. Ихе меги, мумкин пулта мебирора метата. Э неки фикри хуб занаҷон. Ту катима намери занаҷон? Э не мардак, офтоб гармай. Бира унам сақати бира. Сақати бирама? Майлаш занаҷон, майлаш. Хай, хай. Э деҳқон манамо, баҳри шумо мекораме. Картошкаву сабзиву каду мекораме. Е сабзиро бубин, е сабзиро бубин, ҷӯяк ҷӯяк мекораме. Нархи сабзиро ҳаргиз намебардорам. Ёра! Оҳ, деҳқони раби, каду раби, кадуро, кадуро. Ад ҷонама. Агар и 5-6 кадуро фурӯшем, 1 кило сабзӣ мегирем. Агар 1 кило сабзиро фурӯшем, як камаз каду мегирем. Э баному ҷонам, кадурам чизи нағзаю. Аки рости гап маи беақл, ҳамин сол ҳамин сабзӣ намекорӣ, гу сабзӣ қимат. А, лабай, биё кияй. О, ина омадем, оз. Омадем, омадем, ина, ина. Кияй марама. Биёй, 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 биёй. Э бародар, ҳеҷ намегӯяд, нахо одам ая саг битарсад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ту да барори кор саҷон. Созе назам. Нағз, раҳмат. Худ чӣ ҷураҷон? Саломатиё, кору боро, зиндагӣ. Хай, ами худат омадӣ, бо саг ти чӣ дем? Мо бе саг наметавонем. Биё соя да гап занем. Биё. Корона аст, хона ти. Нағз, раҳмат. Э биё болои кат бирем, дар болои кат чак-чак. Не, Дилшоҷон, ман саросимае мегӯм бирам. Ҳамеша як хоб дидам. Хоб дидӣ? Ҳо. Чӣ хоб дидӣ? Хоб дидам ки э ҷураҷон бояд ҳастай. Хоб. Як пешта айма 10 000 сомон қарз гирифта будӣ ку. Ҳаваи ҳамеша дар хобум ту пула додестӣ, ман намегирам. Ту ман дар пул метӣ, ман мегӯм намегирам. Ахир ки нашид, ман ай дасти ту ҳамун 10 000 сомон қарзира гирифтам. Гирифтӣ? Бале. Ҳамун 2000 қарзира гирифтӣ? Бале дӯстам. Худоро шукр. Ай як қарз халос шидем.